салом алейкум дӯстони гиромӣ ва инак боз як навори омӯзишии мо ки имрӯз он бахшида шудааст ба захираи интернетии juxtapose.nightlab.com. ба ин сомона мегузарем ва шумо мебинед ки захираи мазкур барои муқоиса намудани ду аксе ки болои ҳам гузошта шуданд ба мо ёрӣ мерасонад. яъне я метавонад акси ягон объект бошад ё я акси ягон мавзеи географӣ ки то ва баъд аз чанде муддати вақт дар он ягон тағйирот ба вуҷуд омадааст. Ба нуқтаи Make Juxtapose нохун занед ва ба қисмати сохтани ин гуна аксҳои муқоисавӣ мегузаред. Дар қисми чап ва рост ишораҳо ё ин ки линк суроғаи аксҳои шумо ҷойгир ҳастанд. Метавонед албатта аз захираи Dropbox истифода баред ё ки имрӯз мо дигар роҳашро интихоб мекунем, яъне ба сомонаи худ мегузарем ва он аксҳое ки мо хеле истифода барем дар сомонаи худ аввал ҷойгир мекунем ва аз он ҷо суроғаи онҳоро гирифта дар захираи интернетии Juxtapose истифода мебарем. Аксҳо чӣ хеле ки мебинед ба сомона ворид гаштанд ба хотираем ва мегирем суроғаи интернетии акси якумро. онро нусха бардорӣ мекунем, мегузарем ба Juxtapose ва дар қисми чапи он акси якумро ҷойгир мекунем. Акси дуюмро инчунин бо такрор намудани қадамҳо мекушоем. суроғаи интернетии онро нусха бардорӣ намуда дар қисми рости захираи Juxtapose ҷойгир мекунем. дар бахшҳои лейбл шумо метавонед сарлавҳои хеле хурди ин аксҳоро гузоред. ба нуқтаи превью нохун занед ва бибинед ки шумо чӣ айниҳо сохта истодед ва дар кадом сатҳ ҷойгир аст. Чӣ ки мебинед қариб ки ҳамааш тайёр аст. танҳо як чанд бахши дигарро аз назар мегузаронем. Чӣ ки мебинед дар бахши слайдер start position ин мавқеи аввалаи ин пардачае мо ки ба воситаи он мо ду аксро метавонем муқоиса кунем ҷойгир аст. яъне 20 нишон медиҳад ки дар 20% аввали ҳамин акс он ҷойгир мешавад. агар 80 монем дар 80%аш. бахши вертикал агар онро интихоб кунем ба мо имконият медиҳад ки ба таври вертикалӣ яъне аз боло ба поён ё аз поён ба боло муқоисаи худро амалӣ кунем. вақте ки 50% мегузоред пас он дар пардачае дар мобайни ҳамин акс ҷойгир мешавад. бахши publish ба мо embed код медиҳад, яъне коди махсус ки онро нусха бардорӣ менамоем ва ба сомонаи худ гузашта дар дохили матни мақолаи худ он кодро мегузорем. чӣ ки мебинед мо гузоштем ва назар мекунем ба мақолаи сохтаамон, ба акси сохтаамон. акс чӣ ки дидед дар сомона хеле хуб ҷойгир шуд ва вазифаи худро яъне муқоисаро иҷро мекунад. ин буд навори омӯзишии мо. ташаккур барои диққат.